варкнен шок ягон ҷода дидем ки анамхед сумкои оригинал 10 сомон боша. Марамат магазин маҳкам шидагай беҳад бисёр ай борошон ҳамаша оптови беҳад нархи дастрас карда додастиян. Ами ай 5 та боло бигирен инами 10 сомони 10 сомони бовар мекунен. Ира бинен чӣ хушрӯай 10 сомон сифатакошам нағзакака ё хира бинен 10 сомон барои садика мешава, барои мактаба мешава. Чанд та расветка дора мана 10 сомон. Тёмно-синий, анаи цвет, манаи коричневый, сиё, серый, мақсад тамоми намудуш ҳамаги 10 сомон ай. Ира бинен 10 сомоне нархе ки дар ягон ҷо нестай дидена. Ҳама тарафа нишонтон метим. Шумо бинен замокоша бинен, хича бинен, сифатча бинен. Ина барои савдо мегирен, барои чӣ мегирен 10 сомон бурд мекунен. Оптавико агар тамошо дошта бошен, бурд мекунен 10 сум сумка дар гиҷоя бои қахшру анохиё. Марамат рақамо ҳастай дар рӯи экран. Иҷада 15 сумаям ҳастай калонош, 20 сомонаям ҳастай. Ина бу 10 сомонашам ҳастай. Рақамо ҳаст, занг бизанен барои доставка ва дигар качон гап занен. Ана духтарако медонен ҷои сумкора ёфтам ҳам барои садик ҳам барои мактаб. Сумкои фасони воимаи хушрӯ нархошон 20 сомон ай бовар мекунен. 20 сомон магазин маҳкам шидаган инами қадар боре ки доран тамоми намуча распродажа кардаган 20 сомони. Ира бинен охи и сумкара бинен чӣ хушрӯчае ҳамаи цветош ҳаста. Ина 20 сомон 20 сомон мана барои садику барои мисол ягон ҷо рафтанак кӯдакам бинен чӣ хушрӯай духтари бачагӣ ҳастай 20 сомон ай. Ҳамха бисёр ай ки оптои мегирен, дона мегирен, марамат ҳамаш я нархая 20 сомони. Любой та успет кунен ина 20 сомони беҳад я 1000 та дига мондагай магазин ки маҳкам шуд ҳамаша арзони бад додастиян 20 сомон. Ҳамаш бори гуанҷо оригиналой ай. Ина 20 сомон ай. Бори дигар такрор мекунам. тамошобинони азиз рақамо ҳаста бигирен дарава как занг бизанен мисол барои доставка ва дигар катихчон гап занен ки ира мефаҳмен шок мешавен. Тамошобинони азиз нигоҳ кунед магазин маҳкам шуда и барои садигравӣ кӯдак беҳад хушрӯай духтариям бачагиам ҳастай бори гуанҷо ай донада 20 сомон оптовиш 15 сомоне 15 сомон ки шумо донем хеле сумкачаи хушрӯ месия. Албатта ки ягон кас магазин ки маҳкам шид ҳозинам хеле аксияи калон сар додаган мана марҳамат 15 сомон оптови 20 сомон дона мана ино бошад дона оптови 20 сомони хулоса беҳад хушрӯай барои мактабам барои ҳама чӣ мешава. Бори дигар такрор мекунам духтаро магазин маҳкам шудага барои ҳавай анами боракора иҷода буд бисёр ҳар чиз боракор хушрӯ доранд. Дар кортон боша ина биёин бинен харидорӣ кунен. Ҳамаи ҳами борои ки ҳозир нишонтон метим нигоҳ кунен. Борои анами вайки киёнам хеле магазинои брендови борои оригинал ай ино ҳозир магазиншона маҳкам кардаган ё дига магазинам хеле брендови доштан маҳкам кардаган нархоша 30 сомон размерои майда 40 сомон размерои калон кардаган ки 100 чанд сомона борай марҳамат нигоҳ кунен духтаронашам ҳастай писаронашам ҳастай охи сифати идаку гап нестай мана брукчора бинен чихо хушрӯчаяй 30 сомон размерои майда 40 сомон размерои калон тамошобинони азиз медонен чӣ ино ҳамаш бори оригинал ай размерш аями 2 сола 3 сола сар мешава то синфои 7 та ҳастае бовар мекунен духтаришам бачагишам 30 сомон 40 сомон шок духтаро нигоҳ кунен иққа борои хушрӯвай ҳамаша оригинал ай охи нигоҳ кунен ин магазинои бренд будан ҳамон магазино маҳкам шидагиай духтаро нигоҳ кунен 40 сомон донашай касе оптови мегира оптовиш боз ҳам арзонтар мешава бовар кунен ку 100 чанд сомона брукои фасони воимаи гуфти гапо духтаронаям дора писаронаям дора оригиналоян мана марама 40 сомон донаш оптовиш боз ҳам арзонтар мешава ҷинсои беҳад фасонаки воима рақамашонам мемонам иҷода борои фасон бисёр ай ҳар чар чизак доранд хоҳен нависен шона хоҳен биёен бинен хоҳен нависен доставкатон бикунанд оптавико бовар кунен арзони бад мегирен ҳами чиза бурд мекунен мазза када мефурӯшен.